аммо суоли нӯҳум бошад, паёнбари ту кист? ҷавоб, бояд бигӯӣ ки паёнбари ман Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. дар ҷавоб бояд чунин ту бигӯӣ, паёнбари ман Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. Муҳаммад ибни Абдуллоҳ ибни Абдулмуталиб ибни Ҳашим, ва Ҳашим аз Қурайш аст, ва Қурайш аз Кинана, ва Кинана аз арабҳо аст, ва арабҳо аз насли Исмоил, ва Исмоил аз Иброҳим, ва Иброҳим аз насли Нуҳ алайҳи салом. Инро бояд кӯтоҳакак ту аз худ намоӣ, дар худ дошта бошӣ. Паёнбаратро ҳадди ақал насаби онро кӯтоҳакак бояд бидонӣ. Баракаллоҳу фикум. Аммо суоли даҳум ки марбут ба суоли нӯҳум аст, бо чӣ чиз паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам паёнбар шуд ва бо чӣ чиз расул шуд? Ҷавоб, ба муҷарради нозил шудани сураи Иқра расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам паёнбар шуд ва бо нозил шудани сураи Муддассир расул шуд. Пас Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо нозил шудани ин 5 ояи аввали аз сураи Иқра паёнбар шуд, нубувватро сазовор гардид ва ба нозил шудани сураи Муддассир я айюҳал муддассир қум фаанзир, эй ҷома бар худ печида хез мардумро бин бидеҳ, расул шуд. Рисолат, фиристодагӣ барои расондани паём бар мардум вазифадор шуд. Аввалан нубувват бо сураи Иқра, дуввум рисолат бо сураи Муддассир.